ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори гузашта аз шумо хоҳиш кардем ки 3000 лайк ҷамъ кунед ва мо навор оиди рақиби Нурулло Алиев мекунем. Ва дӯстон, шумо дар 1 соат 3000 лайк гузоштен ва ман миннатдории худро ба шумо мерасонам. ташаккур ба ҳар як нафари шумо. мо бошад дар ваъдаи худ албатта ки истодем ва дар ин навор оиди рақиби Нурулло Алиев Рафаэл Алвес ба шумо маълумоти бештар медиҳем. лайкро зер кунед, мо бошад наворро оғоз мекунем. дӯстон, доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. Рафаэл Алвес, ҷангвари бразилии 32-солаи пуртаҷриба ки рекорди ӯ аз 20 ғалаба ва 11 бохт иборат аст. Алвес карьераи худро соли 2007 оғоз кардааст ва ҳам дар стойка, ҳам дар замин хуб меҷангад, яъне ҷангвари ҳаматарафа аст. ин чизро рекорди ӯ тасдиқ мекунад ки 7 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ ва 8 ғалабаи дигар бо тариқи сабмишн дорад. Рафаэл чемпиони пешинаи яке аз ташкилотҳои машҳури Амрико Titan FC аст ва ҳамчунин ғолиби муҳориба дар турнири Dana White Contender Series. ва чӣ гуна ки фаҳмидем дӯстон, ӯ ба UFC ба монанди Нурулло Алиев бо тариқи Dana White Contender Series омадааст. Алвес дар UFC 3 муҳориба гузаронидааст. дебюти ӯ дар UFC моҳи майи соли 2021 баргузор гардид ва UFC ба ӯ дар дебют рақиби хеле сахт дар симои Дамир Исмагулов доданд. аммо бояд гуфт ки Алвес рӯафтода нашуд ва дар ин муҳориба худро хеле хуб нишон дод ва ҳатто дар оғози муҳориба ӯ тавонист ки Дамир Исмагуловро ба нокдаун равон кунад, лекин кори худро ба анҷом расонда натавонист ва дар натиҷа Дамир бо қарори доваро ғалаба ба даст овард. дар дуюм муҳориба ба ӯ боз рақиби сахт Марк Диакезероро доданд ки пеш аз Рафаэл Алвес бо Рафаэл Физев тамоми 3 раунд муҳориба гузаронида буд ва ӯ ҷангвари хеле сахт аст. дар ин муҳориба Алвес дар якум раунд Маркро аввал ба нокдаун равон кард ва баъд ӯро маҷбур кард ки таслим шавад. ҳамин гуна Рафаэл Алвес аввалин ғалабаи худро дар ташкилоти UFC ба даст овард, аммо баъд дар сеюм муҳорибаи худ боз шикаст хӯрд дар муҳориба зидди Дрю Добер. дӯстон, ман ҳамаи ин муҳорибаҳоро тамошо кардам ва бояд гуфт ки Рафаэл зидди Дрю Добер худро хеле хуб нишон дод, аммо дар оғози сеюм раунд Добер дар стили ӯ суроғӣ дид ва ин чизро истифода бурда ӯро ба нокаут равон кард. ва дӯстон, чӣ гунае ки фаҳмидем Рафаэл Алвес дар 3 муҳорибаи худ дар UFC бо 3 рақиби хеле сахт ҷангидааст ва ӯ низ рақиби хатарнок аст. аммо дӯстон, ҳамаи кор на он қадар воҳиманок аст ва Нурулло Алиев имконият дорад ки дар ин муҳориба ғолиб шуда эълони калон кунад. оиди ин чиз мо дар навори тарафҳои сахт ва сусти Нурулло Алиев ва рақиби ӯ гап мезанем, аммо бояд ба ҳақиқат назар кунем ва бояд қабул кунем ки Рафаэл Алвес айни замон аз ҳама рақиби вазнин дар карьераи Нурулло Алиев мешавад. ҳозир дӯстон, мо Рафаэл Алвесро омӯхта истодаем, муҳорибаҳои ӯро тамошо карда истодаем ва иншааллоҳ ба наздикӣ навор мебаронем ва тарафҳои сахт ва сустии онҳоро ба шумо мегӯем ва дар охири ҳамон навор мегӯем ки дар ин муҳориба кӣ ва чӣ гуна ғолиб шуда метавонад. барои ҳамин дӯстон наворро интизор шавен. ҳозир боша мегузарем ба дигар хабар. топови ҷангвари вазни сабуки UFC Рафаэл Физиев хабар дод ки муҳорибаи ӯ зидди Ҷастин Гейҷи дар коркар қарор дорад ва метавонад ки моҳи март баргузор гардад. ман ин муҳорибаро расман эълон карданӣ нестам, аммо намояндагони UFC ваъда доданд ки моҳи март ман зидди Ҷастин Гейҷи меҷангам. Гейҷи ин муҳорибаро мехоҳад, ман ин муҳорибаро мехоҳам ва Dana White ин муҳорибаро дидан мехоҳад. ҳозир мо шартнома интизорем ва агар ки ягон гап шавад ва ин муҳориба баргузор нагардад, пас ман дар ҳайрат мемонам. ман ин муҳорибаро чанд маротиба талаб кардам. Гейҷи барои ман визофи хатарнок аст. ӯ ҷангвари сахт аст ва як чиз маро хурсанд мекунад ки ба ғайр аз ман ӯро ягон кас ба муҳориба даъват кардагӣ нест, ягон кас ба ӯ визов додагӣ нест. ман ягон касро надидам ки ба Гейҷи гуфта бошад ки эй Гейҷи, биё бо ман муҳориба гузарон ва ин чиз ба ман маъқул аст. ғалаба дар муҳориба зидди Ҷастин Гейҷи, ғалабаи дурахшон, маро ба камарбанд наздик мекунад, гуфтааст Физиев. дӯстон,
агар ки ин муҳориба баргузор гарда фикр мекунам ки беҳтарин муҳориба мешавад, чунки ҳар дуи ин ҷангварҳо стилҳои хеле дурахшон доранд. ба фикри шумо дӯстон, дар чунин муҳориба кӣ ғолиб шуда метавонад? метавонед фикротона нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.